ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. тавре огаҳӣ дорем аз ҷониби вазорати нақлиёт дар ҳамбастагӣ бо вазорату идораҳои дахлдор барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 таҳия гардидааст. иҷроиши барномаи мазкур то имрӯз дар кадом сатҳ қарор дорад? мақсад аз таҳия ва қабули барнома чист? барои шарҳу тавзеҳ ва баррасии ин мавзӯъ мутахассисони соҳаро ба суҳбат даъват намудем. дар суҳбати мо ҳузур доранд Мансур Раҳмонов, мудири шӯъбаи равобит бо аҳолӣ ва ахбори оммаи муассисаи давлатии коммуналии Душанбеи нақлиёт хадамотрасон, Парвиз Қутбиддинов, роҳбари шабакаҳои барқии ноҳияи Сино, Камол Ғуломзода, намоянда аз Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Фирӯз Ҷобиров, устоди Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ. Хуб, дар оғоз суҳбат мехостам мақсади таҳияи барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028-ро шарҳу тавзеҳ бидиҳед. Марамат. мақсади асосии таҳияи барномаи рушди нақлиёти барқӣ ин фароҳам овардани шароити мусоид барои зиёд намудани шумораи нақлиётҳои барқӣ аз он ҷумла электромобилҳо мебошад ва Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ки барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023 то 2028-ро таҳия намудааст, аз санаи 31 октябри соли 2022 бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидааст ва он мавриди амал қарор дорад. ин барнома аз 4 банди асосӣ иборат аст. пеш аз ҳама ин банди аввал ташкили шароити мусоид барои истифодабарии нақлиёти барқӣ мебошад. дар ин ҷо тағйиру иловаҳо ба санаду меъёрҳои техникии истифодабарии нақлиёти барқӣ яъне ки тағйирот ворид карда мешавад ва он қоида ва санадҳое ки айни ҳол вуҷуд надоранд барои истифодабарии нақлиёти барқӣ, барои истеҳсоли он истифодабарии бехатарии нақлиёти барқӣ яъне ки вобаста аст, онҳо таҳия карда мешаванд. дар навбати аввал банди дуюми барномаи рушди нақлиёти барқӣ ин бунёди инфрасохтори махсус барои нақлиёти барқӣ мебошад ки дар он пеш аз ҳама инфрасохтори нуқтаҳои заряддиҳӣ ва инфрасохтори таъмири нақлиётҳои барқӣ яъне ки ҷорӣ карда мешавад. банди сеюми барномаи нақлиёти рушди барқӣ ин безараргардонии аккумуляторҳои нақлиётҳои барқӣ мебошад ки ин яке аз вазифаи асосии рушди соҳаи нақлиёти барқӣ аст ки дар он ҷо пеш аз ҳама барои ҷалби сармоягузорӣ дар соҳаи таъсиси корхонаҳои коркарди дубора ва безараргардонии нақлиётҳои барқӣ яъне ки ҷалб карда мешавад. ба ғайр аз ин аз тарафи мақомотҳо ва сохторҳои давлатӣ омӯзиши имтиёзҳое ки барои корхонаҳои коркарди дубора ва безараргардонии нақлиётҳои батареяҳои нақлиётҳои барқӣ сару кор мекунанд, яъне ки омӯхта мешавад ва пешниҳод карда мешавад барои онҳо. ба ғайр аз ин ташкили ҳамкориҳо ҷиҳати ҷалби сармоягузориҳо барои таъсиси ин гуна корхонаҳо яъне ки равона гардидааст. банди чоруми барномаи мазкур ин яке аз бандҳои гӯем васеътарини ин барнома аст. ин рушди инфрасохтори истеҳсоли нақлиёти барқӣ аст, яъне ки заминаи истеҳсолӣ ва технологии он дар он қисми барнома ба нақша гирифта шудааст ва иҷро карда мешавад. дар ин қисм яъне ки пеш аз ҳама барои бунёди корхонаи истеҳсоли нақлиёти барқӣ ва қисмҳои асосии он аст, яъне ки пешниҳодҳо мешавад ва иҷро карда мешавад. ба ғайр аз ин пешниҳоди механизми маблағгузории истеҳсоли нақлиёти барқӣ аст, яъне ки дар ин қисми барнома ҳамин гуна механизм коркард, таҳия ва пешниҳод карда мешавад. ба ғайр аз ин рушди ҳамкорӣ бо ширкатҳои истеҳсолкунандаи нақлиётҳои барқӣ аст ки барои таъсиси корхонаи истеҳсоли нақлиёти барқӣ дар ҷумҳуриро дар назар аст ва хушбахтона мо хеле ки аллакай пайгирӣ намуда истодаем. Муҳтарам раиси шаҳри Душанбе сафари хизматӣ ба Ҷумҳурии Халқии Хитой ки дар он ҷо санади ҳамкорӣ бо корхонаи истеҳсолии нақлиёти барқӣ яъне ки ба имзо расонида шудааст ва ин албатта ҳамқадами замон будани моро нишон медиҳад ва таъсиси корхонаи истеҳсоли нақлиёти барқӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ин албатта
пешравии бисёр ҷиддӣ аст, қадами бисёр устувор аст, чунки дар баробари таъсиси ин корхона технология дар ин ҷо ҷорӣ карда мешавад, дар ин ҷо мактаби сохтмони технологияҳои пешқадам таъсис дода мешавад. ин албатта барои рушди иқтисодиёти кишварамон саҳми бисёр босазо мегузорад. бо истифодаи электромобилҳо ва фарсуда шудани батареяҳо мо ба бомбаст рафта намерасем. ҳамаи мушкилот ҳалшаванда ҳастанд ва барномаам ин паҳлӯҳои масъаларо ба инобат гирифтааст. оянда сохта мешаванд заводу корхонаҳое ки коркард мешаванд батареяҳо. вақте ки заминаи истеҳсолӣ барои сохтани нақлиётҳои барқӣ сохта мешавад, бояд дар назар дорад инфраструктури аз он ҷумла безараргардонӣ ва истифодаи дубораи батареяи аккумуляториро низ ба назар бояд гирад, яъне ки гирифта мешавад. ва ин аллакай дар давлатҳои пешрафта технология аллакай ҷорӣ шудагӣ аст, яъне ки албатта ягон мушкилоти гӯем ҳалношудаи соҳаи нақлиёти барқӣ аллакай қариб ки вуҷуд надорад ва албатта технологияи истеҳсол, истифодабарӣ ва безараргардонии он вуҷуд дорад ва ҳамаи ин технологияро таъсис дода истифода бурдан мумкин аст. аллакай дар замони ҳозира ягон проблемаи ҷиддӣ дар соҳаи истеҳсол, истифодабарӣ ва безараргардонӣ вуҷуд надорад. яъне ки ин чизро ман фикр мекунам ки дар оянда вақте ки корхонаи истеҳсоли нақлиёти барқӣ аз он ҷумла дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки мо бисёр умед дорем он таъсис мешавад, албатта ва ин технологияи безараргардонии батареяи аккумуляторӣ низ дар он ҷо таъсис дода мешавад ва мушкилот бартараф карда мешавад. иҷроиши барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 дар шаҳри Душанбе чӣ гуна ҷараён дорад? тавре ки ба ҳамагон маълум аст, бо мақсади баланд бардоштани рақобатпазирии иқтисоди миллӣ, инчунин беҳтар намудани вазъи экологии мамлакат ва ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор, қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 31 октябри соли 2022 таҳти рақами 532 дар бораи рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 ба тасвиб расид ва дар робита ба иҷрои қарори мазкур аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳукумати дар ҷамъ бахусус қарори раиси шаҳри Душанбе аз 5 июни соли 2023 таҳти рақами 308 дар бораи тасдиқи консепсияи гузаштан ба нақлиёти барқӣ, яъне ба низоми барқӣ гузаштани нақлиёти мусофирбари пойтахт барои солҳои 2023 ва 2026 ба тасвиб расид ва дар робита ба иҷрои консепсияи мазкур имрӯз аз ҷониби корхона, муассиса ва ҷамъиятҳои нақлиёти мусофирбари пойтахт корҳои назаррасе анҷом дода мешавад. аз ҷумла муассисаи давлатии камналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон ки ҳамчун зерсохтори ваколатдори мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти ташкил ва танзими нақлиёти мусофирбарӣ дар пойтахт ба ҳисоб меравад. айни замон бо 12 ширкати нақлиёти кироякаши таксӣ, 4 корхонаи нақлиёти мусофирбар ва инчунин 18 ҷамъиятҳои нақлиёти мусофирбари микроавтобуси шаҳрномаи ҳамкориро баро мондааст ва айни замон дар самти рушди нақлиёти барқӣ, тавре ки шумо огаҳӣ доред, бениҳоят рушд намуда истааст ва имрӯз метавон гуфт ки айни замон дар талаботи шаҳри Душанбе ба нақлиёти мусофирбари кироякаши таксӣ ҳудуди 4350 ададро ташкил медиҳад ва баъди ба имзо расидани консепсияи қарори мазкур оид ба консепсияи гузаштан ба нақлиёти барқӣ аллакай ҳудуди 700 адад электромобилҳо имрӯз ба сокинон ва меҳмонони пойтахт хизмат мерасонанд ва вобаста ба ин аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шуда нақшачорабино омода гардааст ва дар ин самт аз ҷониби мутахассисони соҳа корбариҳои зиёд мавриди амал қарор дорад. бояд зикр намуд ки доир ба иҷроиши қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва консепсия оид ба рушди нақлиёт дар асоси нақшачорабинии мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе гурӯҳи кори бевосита аз ҷониби бо сарпарастии муовини раиси шаҳри Душанбе, инчунин сохторо аз қабили муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон, раёсати хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе ва
шуъбаи бозрасии давлатии автомобили риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар ҳар як ширкатҳои нақлиётӣ вобаста ба бартарияти электромобилҳо ва дигар омилҳои он дар ҳар як корхона ва ҷамъиятҳои нақлиётӣ вохӯрӣ ҷаласаҳои корӣ доир гардид. Бо ронандагон саволу ҷавоби озод дар ин самт доир гардид ва онҳо хуб худ дарк карданд ки албатта ин ба пеш аз ҳама ба манфиати худи оилаи онҳост аз ҷиҳати иқтисодӣ ва инчунин барои саҳм гузоштан дар вазъи экологии мамлакат саҳми боризи худро мегузоранд. Аллакай имрӯз дар робита ба иҷрои консепсияи мазкур тамоми ширкатҳои нақлиётии шаҳри Душанбе аллакай ташаббускорӣ нишон доданд. Ҳатто рақобат ҳам пайдо шудааст ки кӯшиш ба харҷ доданд ки ҳар чӣ зудтар воридоти нақлиётҳои барқиро таъмин кунанд ва дар баробари оне ки инчунин воситаҳои нақлиёти электромобил ворид гарданд, инчунин мақомоти ҷойгона тасмим дорад аллакай роҳандозӣ кардааст истеҳсоли электробусҳоро аллакай дар заводи ки дар ҷамъияти дорои масъулиятиш маҳдуди Акиабес Автоматик Индастри аллакай истеҳсоли электробусҳо баро монда шудааст ва мо тасмим дорем дар тибқи консепсияи мазкур дар муҳлати муайян карда фаъолияти ҳама гуна хизматрасони нақлиёти мусофирбарии пойтахтро пурра ба нақлиёти барқӣ баромонем ва саҳми худро дар рушди соҳа ва инчунин ҳифзи беҳтар намудани вазъи экологии мамлакат гузорем. бо зиёд шудани электромобилҳо таъминоти барқ чӣ гуна мешавад? бо татбиқ гардидани ин барномаи рушди нақлиёти барқӣ ин бевосита таъминоти барқи дастгоҳҳои заряддиҳанда ё ин ки он нуқтаҳои барқпуркунандаи электромобилҳо мебошад барои фароҳам овардани заминаҳои мусоид аз тарафи шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе аллакай таъризӣ шудаву баррасӣ шудааст. Нисбати ин масъала мутахассисони соҳа аллакай корбарӣ карда истодаанд ва чӣ хеле ки мо медонем аз ҳама нишондиҳандаи асосӣ ин таъминоти саривақтии ҳамон дастгоҳҳои заряддиҳандаи электромобилҳо мебошад, чӣ дар самти масалан нақлиёти шахсӣ ва чӣ дар самти нақлиёти масалан мусофирбаре ки дар хизматрасонии аҳолии пойтахти мамлакатамон қарор дорад. Аз ин лиҳоз аз тарафи мутахассисони шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе тибқи дархости сохторҳои ваколатдор ба мо аллакай супоришҳо шуда буд ва вобаста ба таъминоти барқи боэътимод барои нуқтаҳои барқпуркунандаи масалан нақлиётҳои мусофиркаш аз қабили чӣ хеле ки ҳозир қайд карда гузоштанд электробусҳо ва нақлиётҳои мусофиркаши сабукрав як қатор корҳои масалан таҳризию лоиҳакашиву гирифтани масалан додани шартҳои техникӣ вобаста ба таъминоти боэътимоди барқ аз тарафи мо аллакай коргузорӣ рафта истодааст ва дар мавриди амал қарор дорад. Мо бо боварии комил гуфта метавонем ки айни замон системаи энергетикии пойтахти кишварамон ба пуррагӣ тавонои онро дорад ки тамоми нақлиётҳои барқие ки минбаъд ворид мегарданд ва тибқи барнома мавриди ҳаракату масалан амалқарори истифодабарӣ қарор мегиранд, ба пуррагӣ таъминоти барқи онҳо ба роҳ монда хоҳад шуд. Вобаста ба таъминоти барқи худи ҳамон нуқтаҳои заряддиҳии нақлиётҳои мусофиркаш, дастгоҳҳои заряддиҳанда чӣ дар самти масалан нақлиёти шахсӣ ва чӣ дар самти нақлиётҳои масалан мусофирбари соҳаи коммуналии шаҳри Душанбе аз тарафи шабакаҳои барқи шаҳри Душанбе имрӯз ягон мушкиле нест. Таъминоти барқ дар инҷа аз рӯи талаботҳо бояд боэътимод ба роҳ монда шавад ва вобаста ба ин мутахассисон корбарӣ намуда истодаанд ва айни замон вобаста ба оне ки бо зиёдшавии масалан тамоюли зиёдшавии ҳамин нақлиётҳои барқи электромобилҳо оё системаи энергетикӣ бардошти онро карда метавонад ки тамоми ҳамин нақлиётҳоро бо масалан барқ ҳамон дастгоҳҳои заряддиҳиро таъмин намояд. Бо боварии комил гуфта метавонем ки захираҳои мо бениҳоят зиёд ҳастанд. Чӣ хеле ки ҳамагон медонанд кишвари мо кишвари амалкунанда дар соҳаи масалан татбиқи энергияи сабз бисёр пешсаф аст ва қариб 99% барқи мо барқи экологии тоза ба ҳисоб меравад ва мо татбиқбари асосии энергияи сабз ба ҳисоб меравем ва аз ин лиҳоз барои таъмин намудани электромобилҳо ё ки нақлиёти барқӣ бо нерӯи барқ айни замон ягон мушкилии ҷиддӣ вуҷуд надорад. Ҳаст баъзе масъалаҳои техникӣ ки вобаста ба талаботҳои
гирифтани масалан ҳамон додани заряди масалан додани барқ ба дастгоҳҳои заряддиҳӣ ки дар он ҷо талаботҳо бояд аз ду манбаъ бояд бошад таъминоти барқ боэътимод бошад ва бесадама бошад. нисбати ин аллакай мутахассисон корбарӣ намуда истодаанд ва ин масъалаҳои хос техникӣ мебошад ки бо баррасӣ кардану дар ҳамҷоягиву ҳамбастагӣ кор кардан бо вазороти нақлиёт бо мутассидиёни соҳа ин мушкилотҳо низ роҳи ҳалли худро дар оянда меёбанд ва ҳал мешаванд. онҳое ки электромобил доранд дар хона дар манзили зист мехоҳанд нерӯ диҳанд батареяҳои электромобилро ба кадом қоидаҳои бехатарӣ бояд риоя кунанд? албатта дуруст қайд кардед. Бо зиёд шудани нақлиёти шахсии барқи электромобилҳо дар хонаҳои шахсӣ аллакай дастгоҳҳои зарядии электромобилҳо мавриди амал қарор мегиранд. албатта онҳо тибқи шартҳои техникие ки аз тарафи ташкилоти таъминкунандаи барқ яъне шабакаҳои барқии шаҳр дода мешаванд бояд ки корро баромонанд. дар шартҳои техникӣ вобаста ба пайваст шудани дастгоҳҳои заряддиҳӣ тамоми бандҳо вобаста ба бехатарии техникӣ аллакай онҷа дарҷ мешавад ва иҷро намудани бандҳои шартҳои техникӣ аз тарафи ман ҳамон соҳибои нақлиётҳои барқӣ ҳатмӣ шарт ва зарур мебошад. аз ин лиҳоз пайваст намудани ман ҳамон дастгоҳҳои заряддиҳӣ ва системаи масалан шабакаҳои барқӣ фақат ва танҳо дар асоси шартҳои техникии шабакаҳои барқи шаҳри душанбе ва дар маҷмӯъ шабакаҳои барқии ҷумҳурӣ ба роҳ монда мешавад ки дар он ҷо бандҳои махсус оиди бехатар пайваст намудан ва истифодабарии минбаъдаи дастгоҳҳои заряддиҳанда дарҷ шудааст. оиди мушаххасоти техникии электромобилҳо каме ба бинандаҳо маълумот пешниҳод мекардед. санаи 13 июни соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вохӯрӣ бо бунёдкорони ин бюро он қайд карданд ки дар ҳақиқатан ҷумҳурии тоҷикистон дорои захираҳои бузурги гидротехникӣ мебошад ки яке аз манбаъҳои асосии барқароршавандаи энергия ва истеҳсоли энергияи сабз ба шумор меравад. дар ҳақиқатан ҷумҳурии тоҷикистон 98% истеҳсоли барқ бо истифода аз захираҳои об истеҳсол карда мешавад ва ҷумҳурии тоҷикистон низ дар ҷаҳон ҷои шашумро ишғол мекунад вобаста ба истеҳсоли энергияи сабз. автомобилҳои барқӣ нисбат ба автомобилҳои дорои муҳаррики даронсӯз бартариҳои зиёдро доранд, яъне аз ҷиҳати иқтисодӣ камасраф мебошад ва аз ҷиҳати бехатарии экологӣ тоза мебошад. агар мо автомобилҳои дорои муҳаррики даронсӯзро бигирем, барои сӯхта шудани 1 литри сӯзишворӣ ба миқдори 15 кило ҳаво мо ҳаворо месӯзонем. яъне агар мо бинем ки ҳар як воситаи нақлиёт дар як рӯз агар аз 5 то 10 литр сӯзишвориро агар масраф кунад, чӣ қадар ба муҳити атроф партовҳои заҳрнок зиёд мешаванд ки ин ба дарозумрии инсон таъсири манфӣ мерасонад. яъне ки боз яке аз сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки воридшавии автомобилҳои барқиро аз пардохтҳои гумрукӣ озод намуд бениҳоят ба фоидаи кор мебошад. зарур аст ки мо бояд ки аз автомобилҳои барқӣ истифода кунем, чунки мо агар зиёд истифода кунем ҳамон қадар дарозумрии мо зиёд мешавад, ҳамон қадар саломатии мо хуб мешавад. вобаста ба қоидаҳои истифодабарии автомобилҳои барқӣ бигирем, яъне ки сохташон мураккаб нестанд, яъне ки мо агар дар назар бигирем дар мувофиқа ба автомобилҳои дорои муҳаррики даронсӯз, автомобилҳои дорои муҳаррики бениҳоят системашон мураккаб ҳастанд, механизмҳои зиёд доранд, системаҳои зиёд доранд. мисол мегирем автомобили барқӣ як худи муҳаррики барқӣ дорад тамом, яъне ки сохту ва хизматрасонӣ бениҳоят сода мебошад. хуб, як мушкили дигар намояндаи вазорати нақлиёт қайд карданд ки вобаста ба зараргардонии аккумулятораи барқӣ. ман боварии комил дорам ки дар ҷумҳурии тоҷикистон мутахассисони баландихтисос ҳастанд. дар солҳои наздик вобаста ба безараргардонии автомобилҳои аккумулятораи барқӣ роҳҳои безараргардониашон меёбанд. ин ягон мушкилӣ нест. фақат тавсия дода мешавад ки шаҳрвандои ҷумҳурии мо аз нақлиёти аз ҷиҳати экологии тоза истифода баранд беҳтар аст. ташкили инфрасохтор барои истифодабарии электромобилҳо дар доираи барномаи рушди нақлиёти барқӣ чӣ гуна ба роҳ монда шудааст, чӣ гуна пешбинӣ гардидааст? иҷроиши барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон дар вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи зарурӣ идома дорад, яъне ки нақшаи чорабиниҳо барои иҷро гардидани бандҳои дахлдори барномаи мазкур яъне ки тартиб дода ва
барои иҷроиш аллакай тасдиқ гардиданд аз тарафи роҳбарияти вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва ба таври доимӣ он иҷро карда мешавад, яъне ки бо сохторҳои марбутаи давлатӣ яъне ки вохӯриҳо гузаронида мешавад, гурӯҳҳои корӣ ҳаст, аллакай амал мекунанд, яъне ки бандҳое ки дар барнома дарҷ гардиданд ва дар нақшаи амали он барнома яъне ки ба нақша гирифта шудаанд, марҳила ба марҳила онҳо иҷро карда истодаанд. Вобаста ба таъсиси нуқтаҳои заряддиҳӣ, яъне ки таъсиси инфрасохтори махсуси нақлиёти барқӣ, ин яке аз бандҳои асосии аллакай ба ҳисоб меравад, ки барои зиёдшавии шумораи нақлиёти барқӣ таъсир мерасонад. Яъне ки ин банди барнома дар марҳилаи иҷроиши ибтидоӣ қарор дорад, яъне ки мо сар карда аз тағйири иловаҳо ва ворид кардан ба тағйири иловаҳо ба санадҳои меъёрии техникии ин соҳа яъне ки сар кардаем. Ин масъала марҳила ба марҳила иҷро карда мешавад. Чӣ хеле ки мо маълумот дорем, аллакай дар шаҳри Душанбе зиёда аз 10 нуқтаи заряддиҳӣ барои нақлиётҳои барқии ҷамъиятӣ ва шахсӣ аллакай ба истифода дода шудааст аз тарафи ширкатҳои таксӣ ва мусофиркашонӣ. Ба ғайр аз ин сохтмони инфрасохтори таъмири нақлиётҳои барқӣ низ ба нақша гирифта шудааст, ки аз тарафи вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон барои иҷроиши ин банд кӯшишҳои зиёд ба харҷ дода истода шудааст. Яъне ки бо сохторҳои марбута, аз он ҷумла бо сохторҳои таъминкунандаи барқ ва бо сохтори иҷозатномадиҳандаи соҳаи электроэнергетика, яъне ки хадамоти давлатӣ назорат дар соҳаи энергетика, ки бо бевосита барои иҷозати истифодабарии техникае ки бо шиддати хатарнок кор мекунад ва иҷозати онро ин сохтор медиҳад, дар нақшаи амали ин барнома дар онҷо дарҷ гардидааст, ки кадом сохторҳо бо кадом бандҳои барномаро бояд иҷро кунанд. Яъне ки ҳамасола иҷроиши бандҳои дахлдори барномаи рушди нақлиёти барқӣ аз тарафи сохторҳои давлатӣ иҷро гардида ба вазорати нақлиёт яъне ки ҳисобот пешниҳод карда мешавад ва дар охири сол яъне ки вазорати нақлиёт ин ҳисобот як ҳисоботи умумӣ карда ҳар сол ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки ҳисоботи умумиро пешниҳод менамояд аз рафти иҷроиши ин барнома. истифодаи электромобилҳо бештар аз кадом лиҳоз муфид аст? истифодабарии автомобилҳои барқӣ аз лиҳози иқтисодӣ бениҳоят муфид аст. фарз кардем автомобилҳои барқӣ дар шароити хона ба маблағи 17 сомон агар заряд масраф шавад, маблағ пардохт кунад, 400 километрҳо тай мекунад. агар автомобилҳои дорои муҳаррики даронсӯз агар 400 километрҳо агар мисол ҳаҷми муҳаррикаш 2 литр бошад, яъне барои тай кардани 400 километрро тақрибан 400 сомон масраф мекунад. аз ин маълум мешавад ки 350 сомон дар гуҷо ҳасту 17 сомону 35 сомон чӣ қадар маблағ месад. яъне пеш аз ҳама аз нигоҳи иқтисодӣ манфиати бештар тақрибан мерасонад. то 10 маротиба самаранокӣ зиёдтар аст автомобилҳои барқӣ нисбат ба автомобилҳои дорои муҳаррики даронсӯз. чӣ тавре ки устод қайд карданд, мо кормандони соҳа доир бар рушди нақлиёт бештар бо ронандагони нақлиёти ҷамъиятӣ пайваста бо хӯриёт доир менамоем, барое ки ин консепсия аст, ҳатман бояд дар молати моянгарда гузариш шавад ва вобаста ба ин он ронандагоне ки имрӯз аллакай аз нақлиёти электромобилҳо истифода мебаранд, худ мо шоҳид ҳастем, худ мегӯянд ки бениҳоят аз ҷиҳати иқтисодӣ ба оила манфиатовар аст. ронандагоне ки тариқи воситаҳои нақлиёти босӯзгории ҳаракаткунанда ба хизматрасони нақлиёти кироякаш машғуланд, бисёриҳо аллакай кӯшиш кардаиста бо ҳама гуна шароитҳое ки ҳаст тасмим доранд нақлиёти худро ба нақлиёти барқӣ иваз намоянд ва имрӯз бонкҳои давлатӣ ва хусусӣ аллакай дар ин самт бо ширкатҳои нақлиётии кироякаш корбарӣ доранд, аллакай бо онҳо қарзҳои автокредит пешниҳод кардаистанд ва ҳамарӯза шумораи электромобилҳо дар шаҳри Душанбе рӯ ба афзоиш аст. аллакай ронандагон ва худи ҷомеа пайхас намуд ки ин яке аз нақлиётҳое ки тариқи барқ ҳаракат мекунад ба ҳам манфиатовар ба худи ҷомеа аст, ҳам ба
иқтисоди оила ва ҳам инчунин ба худи ронандагон, яъне ки садои баланд надорад, суръати ҳаракат дар дил ҳолат метавонад тағйир ёбад ё тез шавад. ё ҳолатҳое ҳастанд ки мусофир бароҳат меравад, бароҳатиш бениҳоят зиёд аст. аз ҳамин сабаб шумо тавре ки медонед аз ҷониби созмонҳои ҷаҳонии экологӣ шаҳри Душанбе ҳамчун шаҳри сабз эълон гардидааст. мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе дар баробари соҳаи нақлиёт инчунин таваҷҷӯҳи худро ба беҳтар намудани вазъи экологии пойтахт пурра равона намудааст ва имрӯз шумо мебинед ки ин қадар гулгашту ин қадар сабз ҳама ин бештари бештар пеш аз ҳама ба хубтар намудани вазъи экологӣ аст ва саҳми худро гузоштан дар ҳамин самт мебошад. ва мо кормандони соҳа бо истифода аз фурсат тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ медиҳем ва бо ширкатҳои нақлиётӣ, ҷамъият ва корхонаҳо корҳои фаҳмонданӣ дар ин самт идома дорад. то ҷои ман огоҳ шудам, истифодаи электромобилҳо ҳамчун нақлиёти ҷамъиятӣ, ҳамчун нақлиёти такси мусофирбар бахусус дар шаҳри Душанбе бисёр манфиатовар аст, ҳам барои мусофирон, ҳам барои худи ронандагон ва ҳам ба муҳити атроф. хуб илова доштед? вобаста ба бартарии истифодабарии нақлиёти барқӣ як чизро қайд кардан ҳастам ки чӣ хеле ки имрӯзҳо мо мушоҳида менамоем, нархи маҳсулоти сӯзишвории нафтӣ бисёр душвор пешгӯишаванда аст ва дар шароити имрӯза чӣ хеле ки мо медонем тамоми иқтисодиёт аз ин намуди бойгарӣ бисёр сахт вобаста аст, чунки аз маҳсулоти нафтӣ тамоми нақлиётҳои дар иқтисодиёт фаъолияткунанда вобастаанд. аз ҳамин сабаб барқикунонии соҳаи нақлиёт ин вобастагии соҳаи нақлиётро ва дар баробари ин вобастагии иқтисодиётро аз маҳсулоти нафтӣ кам мекунад, ки дар баробари ин вобастагии давлатро аз кишварҳои истеҳсолкунандаи нафтӣ низ вобастагиашро кам мекунад. ин бисёр зарур аст ва яке аз бойгарии асосие ки кишвари мо соҳиб аст, ин бойгарии гидроэнергетикии бисёр калон аст, яъне ки ин як имконияти табиие ки ба мо дода шудааст, имконияте ки барои иқтисодиётамон мо бояд ки бисёр самаранок истифода барем ва вобастагии иқтисодиётро аз маҳсулоти нафтӣ кам кунем. дар фарҷом мехостам аз дурнамо ва нақшаҳои оянда бигӯем. мо боварӣ комил дорем ки дар натиҷаи ҷамъбасти барномаи рушди нақлиёти барқӣ технологияи истеҳсоли он ба роҳ монда мешавад ва ба ғайр аз ин технологияи безараргардонии батареяҳои аккумуляторӣ низ ба роҳ монда мешавад, чунки ин ҳам яке аз вазифаи якуминдараҷаи раванди истеҳсол ва истифодабарии нақлиёти барқӣ аст. мо боварӣ дорем ки аз ӯҳдаи ин вазифа мебароем, чунки дар раванди таҳияи худи барнома мо мушоҳида кардем дар кишварамон мутахассисони баландихтисоси соҳавӣ ҳастанд. мо боварӣ дорем ки дар ин ҷода мо муваффақ мегардем. ташаккури зиёд ба шумо муваффақият мехоҳем. бовар дорем ки барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақсадҳои пешгузоштаи худ ноил мегардад ва мо ҳар сокини Тоҷикистон фахр аз ин барномаву аз ин пешрафту шукуфоиҳо мекунем. бинандаҳои гиромӣ, инҷо суҳбати мо ба анҷом мерасад. ёдовар мешавем ки суҳбат доштем дар мавзӯи татбиқи барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028. саломату хонобод бошед.